солҳои охир дар соҳаи кишоварзии мамлакат як қатор ислоҳоти ҷиддӣ ва муҳим амалӣ карда шуданд, ки мақсади асосӣ аз ин тадбирҳо истифодаи самараноки обу замин ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот мебошад. ҳамкоронамон Бенёмин Шарифзода ва Далер Ғоиб боид ба ҳамин мавзӯъ аз ноҳияи Данғара гузориш медиҳанд. боғдорӣ яке аз соҳаҳои сердаромади хоҷагии халқи мамлакат ба ҳисоб рафта, пайваста сокинон ба шинонидани дарахтони гуногун машғул мегарданд. айни ҳол мо дар хоҷагии деҳқонии бобои Зайнулло дар ҷамоати деҳоти лаҳури ноҳияи Данғара қарор дорем, ки хоҷагии деҳқонӣ дар масоҳати 1 гектар доман паҳн кардааст ва дар ин ҷо дарахтони себ, зардолу, шафтолу, бодом ва дигар намуди дарахтон шинонида шудааст, ки умед меравад, ки аз ин ҳосили баланд ба даст меоранд. дар ҳудуди ҷамоат ҳоло 7 гектар боғ мавҷуд аст, ки дар ин боғҳо дарахтони мевадиҳанда мавҷуд ҳастанд, аз ҷумла дарахтони зардолу, шафтолу ва дарахтони гелос ва дигар намуди дарахтон мавҷуд ҳастанд, ки инҳо дар заминҳои нарзи ҳавликӣ ва боғҳои дар ҳудуди ҷамоат буда мавҷуд аст. заминҳои ҷамоати деҳоти лаҳури ноҳияи Данғара 15 000 гектарро ташкил дода, аз ин шумора 4304 гектараш заминҳои кора мебошанд, ки хоҷагидорон онро самараноку оқилона истифода мебаранд. Зайнулло Кенҷаев солҳои зиёд мешавад, ки ба бунёди боғ машғул буда, ҳолиё аз самари ин боғ ком ширин мекунад. ӯ мегӯяд то ранҷ набинӣ ганҷ ҳам намешавад. ҳоло дарахтони боғаш ғарқи ҳосил буда, рӯзҳои наздик олу, бодом, зардолу ва дигар меваҳо пухта мерасанд. дар инҷа қариб 20 намуд дарахтай, олӯҳай, бодомай, тутай, зардолӯҳай, нокай, дарахтони сояфканай, ҳама дарахти қариб пистаҳай дар инҷо ҳама чӣ мавҷудай. ниятмон ҳасте, ки бо ҳамира бо маслиҳатша зиёд кунем. бояд гуфт, ки бобои Зайнулло дар баробари боғдорӣ ба обчакорӣ низ машғул буда, дар заминҳои назди ҳавлигии хеш, картошка, пиёз ва дигар навъи зироатро кишт менамояд. Бенёмин Шарифзода, Далер Ғоиб, барои барномаи иттилоотии хабар аз ноҳияи Данғара.